ҳамзамон дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ устодон ва донишҷӯён паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии кишварро дастаҷамона тамошо карданд. иштирокчиён паёми сарвари давлатро бо таваҷҷӯҳи хоса пайгирӣ намуда, нуктаҳои муҳим марбут ба рушди соҳаи маорифу илм, баландбардоштани мақому манзалати омӯзгор ва омода намудани кадрҳои баландихтисосро муҳим арзёбӣ карданд. зимни суханронӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи маорифро пояи асосии пешрафти давлат арзёбӣ намуда таъкид карданд. маориф заминаи рушди устувори давлат ва ҷомеа мебошад. пешвои миллат ҳамчун ба нақши калидии омӯзгор дар тарбияи насли наврас ишора намуда иброз доштанд. омӯзгор шахсияти калидӣ дар ташаккули ҷаҳонбинии ҷавонон аст. дар паём таъкид гардид, ки муассисаҳои таҳсилоти олӣ бояд ба баландбардоштани сифати таълим, истифодаи технологияҳои муосир, тақвияти корҳои илмӣ, таҳқиқотӣ ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ диққати аввалиндараҷа диҳанд.